ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Бахтиёр ТВ. Умедворам ки ҳама каса хубак сеҳат саломат ҳастед. дӯстони меҳрубони азизи дили ҷони ман, бародаро, видеои имрӯзаи мо дар бораи боз ҳам касоне ки то зани чорума мегирам. бародаро, ма барои шумо чӣ гуфтаниям? дӯстони азизи меҳрубони ман, касе ки 4 зан мегира, албатта ҷазирот мебуроя, капа клет меши, аз аму 4 зан ай сард мемона, ай ми якумша мемони, ай димша мемони, ай сеюмша мемони, ай чорумша мемони. шерои на шухирани мемоне. бародаро, ами ихелайда ошкоро агар сабат кинем, агар ба дил нияте ки ман зана мегирум, ба дили нияти оне ки бад дори зани дию мегирум, май у гудак таваллуд накуна, ма дар кор нестай, яъне ки барои шаҳвати худатро хомӯш кардан, яъне ки оли ма да як суол шидагиай дар ами комментария бовар кинен, бега як суол шид, ма шарм меоям муда гуфтанда, на ке ошкоро суҳбат кардестем, ма барои шумо прамоям та мефаҳмонам. ҷавоне нависондай мега ки акама амихе ошкоро нависондай, комментарияра гаштарака удалит кардай, на ке да канали ман метова, ма скриншотшам дорам дар кор боша, нишонтон метиҳам. хулоса мега ки акама ошкоро суҳбат мекунам, гап мезанам, қатид мега ма зани диюма мега ба хотири кайф кардан мегирам, мега зани диюма ба хотири роҳат кардан мегирам, мега мефаҳмед? баъд чӣ нависондай? нависондай ки зани диюм мегӯянд ки домулоҳо мегӯянд ки зани якума фақат аз куҷое ки фарзанд таваллуд мешава, аз ҳамуҷа хонадорӣ кардан мумкин. Ама зани диюма мегирам, мега ай любой ҷош мекунам, мега мақсад ма ҳамиқе завқ дорам, мега вақте ки завқ дорам, мега то ҳамира накунам, мега ма мисол ором шудан наметонам, мега ма да як зане анамтари арусе биёвен, мега ма анамтарира бигирам, мега яъне дар Россия қарор доштай, мехоҳад ки анамтари зан бигира ва зана аз пешу, аз қафову, аз даҳану, аз мисол бигем вай фигураҳошро ҳаминтари мега истифода бара ай любой ҷош, яъне ки худша мардак хина кана. агар шерои нар ҳаминтари мисли ҳамин ҷавони бадбахт ҳаминтари фикру ақида дошта бошен, умедворам ки гуру амони ту сӯхтагиай ва ту тра духтар усубеста дига саг намегира, тра хар намегира, тра ҳамун зани якумут тра гирифтай одам гуфта қати ҳамун зиндаӣ ки мақсад. итари фикро накунен шерои нар. зани диюмам, зани сеюмам, аз зани якум иш фарқият накунен. якташа дар зинаи якум, якташа дар зинаи диюм намонен. ҳамаша як нигаҳ кунен, ҳамаша дар як қатор нигаҳ кунен, дар як қатор шерои нар. агар инашда об хариди, ушдам об бихар, уш шӯрбо ки хӯрд, ишда гӯшбиро нахар, ҳар душа як намуд нигаҳ кун. пас ту беҳтарин омад мешӣ ва анами то 4 зан гирифтана барои киҳо гуфтагиай? барое ки касе қувватша дора ва пайваста бо дини мубини ислом пеш мерава. яъне агар шумо имрӯз қувват дорен, фардо надорен, зани диюма барои шаҳвати имрӯза гирену фардо вайра сир кунен, и фикри шумо, ақидаи шумо ҳама хатояй шерои нар. и кора накунен ки на танҳо даи дунё, агар аз дунё ҳам гурезӣ, аз охират гуреза надорӣ. дар ӯ дунё шармсори рӯсёҳи осии рӯсёҳ мешай, ҷои то ҳамун зери ҷаҳаннам меша бо ин корҳои бадахлоқӣ. дӯстони азизи меҳрубони ман, умедворам ки ҳаматон фаҳмиден. касе ки ҳамтари проблема дора, зани диюм мегира, шӯи диюм мекуна, ман намедонам ай шӯи ҷудошидагиҳо. касе ки чӣ суоле дорен, дар комментария ё ки дар ватсапи ма бинависонен, дар видеои оянда боша барои шумо ҳатман хонда мешавад. боқи ҳаматонро ба Аллоҳи меҳрубон меспорам. бигзор Аллоҳи меҳрубон ҳар куҷое ки бошен хору залилтон накуна. то видеои оянда лайкорам мезанед шеринар.